ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, мардуми ғарибе ки аз тамоми гӯшаву канори ҷаҳон маро тамошо кардастен, салом ва дуруди хидмат мерасонам баъри шумо. дӯстон, имрӯз 23 апрели соли 2025 навор кардам баъри шумо. боварӣ дорам ки навори имрӯза хуб мегзарад, ба шумо писанд меояд. хулас, хонаҳо аз шаҳри Душанбе ва квартираҳо бисёртаранд. дӯстон, мисли ҳамин инсоно агар ки хонаи хишру фасон бихоҳӣ ки мақсад саъодош кунӣ, марҳамат дар рақами муроҷиат кунед. Дар навори баъдӣ мегирем, эълон мекунам. На танҳо хона, мошин ёки замин, ягон молу маҳсулот техника ҳам ҳатто бошад мешавад. ба ҳазур бошед, навор хуб, қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ. лайкора бизанен, нав омагиҳо ҳатман подписатсия кунем бардору. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада ба Ҷӯзистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷӯзистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марҳамат, бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. инак мегзарем ба эълони якми имрӯзамон, эълони аввали Авто ТВ. якта квартира ки ба мо равон кардан, ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам бардору, ки дар шаҳри Турсунзода, яъне ки баъзе одамо намедонанд, Регарда бардору. иборат аз як ҳуҷра дар чорум ошёна, дуюм падез, хулас дар центри ами Регарай. нигоҳ кунед. 55 квартира, дуюм падез, 53 метри квадрати обши, 330 000 нархи ҳамин квартира гуфтесанд. боз агар аз номи канали Авто ТВ занг бизанен, иншоаллоҳ шумода арзон мекунад. балкон плюс иам дора. хулас метавонед ки бардору ами якхонагара духонагам кунед. квадратиш мақсади гап ки калонтар. ба чизу чораш мефурӯшем, мега мақсад ҷевониш места, ана диваниш места бардору, хай гилем исуса. бо хатиш муомила кунед шер бачаҳо. ина марҳамат рақамо якара мондагиём плюс 992 988 91 99 76. ватсап дорад ва ҳам дастӣ. дар наздикиш боғчаам ҳастай, майдончаи варзишӣ, майдончае ки мақсад шумо бардору метавонед ки фарзандакои худтон намонед дар боғча, мактаб, мағозаҳо наздик. хулас, агар харидори ҳақиқӣ бошад, мега омада хонара аз наздик бибинед. аз шумо хоҳишмандам, касе ки мақсад харидор нест, занг назана. ҳаммом ва ҳоҷатхонаш як аст бардору. ҳаммом ҳоҷатхона яъне ки ҷудо нест, кухни ҷудо, балкон ҷудо. дӯстон, на марҳамат, харидори ҳақиқӣ ҳатман аз номи канали мо агар занг бизанам, бо чизи чораш бо метатон карочи. хона ҳамин. навора мекунем ки бардору ба пурраги шумо тамошо кунед хонара. хона ҳам худаш кат кутшайда карочи бардору. ба дуюм эълон мегзарем. эълон диюмон чия? як дона трактор бардору. дигар зиёдӣ техника нест. як дона трактор МТЗ 80 дар ноҳияи Темурмалик айни қарор дорад. нархша 70 000 мега. ҳамин трактор холи хидшай, тилишкаш нест, дигар чизош нест бардору. холи ҳамин трактор 70 000 гуфтесанд. фермеро куҷо даем бардору? фермеро агар ҳаминҷа бошен, ба фикрам ки худтон медонен ин чиз ба ҳамин ҳолаташ, ба ҳамин система шояд ки дар нархи худаш ҷавобгӯ бошад. номерош ҳам мондагим, номеро яка, телефони дастӣ ва ҳам ватсапаш 206 86 44 45, телефони дастӣ ва 985 75 45 03, ватсапаш. марҳамат, занг бизанед, каси харидори ҳақиқӣ аст. трактори имрӯзае ки ба мо равон карда, ман имрӯз пешкаш мегардонам. намедонам не ки қувваи чанд аспа дорад, мотори ирам намедонам бардору. барое ки соҳаи трактор дар сари кор гирифтагӣ нестам, ҳамин қадар ки рекламаш мекунам бардору.
марҳамат ин шилангуай киёш боша бешухӣ роз дигар намедонам чие гуфтамону бардоро 4 балони нав дора пачка зайгай статр хати заводид меша мега трактор ба статр заводид меша трактори холи дар ноҳияи Темурмалик хай бинем бародаро ихтиёр дашмо ба илони сем мегзарем ака хонаҳо квартираҳо сар шуда квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар Ҷалҷам иборат аз як ҳуҷра ва дар сеюм ошёна 27 метри квадратӣ мега хулас дар шаҳр аёхи бардоро 350 000 рақамҳои дастӣ ва ҳам ватсап яка 101 01 61 16 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ документош созай масъалаи обу свет мактаб мағоза боғча бузурча ё хулас проблема несте бардоро ҳама чиз дар наздикӣ дар бозори Ҷалҷам баробар 350 000 фурсакон фикр мекунем ки камтара ростия қиматтарака хаки ихтиёртон шерои нар ба 4 миллион мегзарем якта агар квартира дар шаҳри Душанбе и сини гипраземдай иям як комната квадрати и назар ба ӯ калонтар ине ки дар якум этажай бардоро 32 метри квадрати 345 000 хулас рақамо 005 44 65 45 ватсап яка ва ҳамдастӣ аптека наздикай мега яки мазад гирифтагар сразу мерай дору мегирим ё вақта точкаш точкаи хуб хона хичам хонаи хубай чотка ремонт кардаги барои зиндагӣ кардан бардоро ҳамон муоҷатхона ё проблема намешавад бинен агар мафхуса шава бигирем ба 5 миллион мегзарем дӯстон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе и тараф Фирдавсидай иам иборат аз як комната ва дар дуюм ошёна 22 метри квадратӣ рақамо 030 4 80 ватсап яка ва ҳам дастӣ ина бубинехтон 300 000 нархи хона рафтесай ремонтш ремонти нав ремонти замонави медрои зиндагӣ мекунӣ дигар тамом бардор қолин полида миёри хидат мепартои хулас далнеши бардоро чи хеле ки мақсад хитон намефура ҳам хел зиндагӣ мекунем намарҳамат дар Фирдавсиай як комната дар дуюм ошёна 22 метри квадратӣ 300 000 нархи хона 6 миллион мегзарем дӯстон элони шашмон боз квартира дар Душанбе иам дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни ҳами корвон дар хона ду комнатай дар дуюм ошёна квадратш не ки хуб 56 метри квадратӣ дорад ана 439 000 нархи хона 1000 сум кам 440 000 900 рақамо 988 0304 ватсап яка ба ҳамдастӣ алакай ба шумо маълум шарт нестай ки бугумтон бардоро дар наздикиш мағозаҳо ҳастай бозор наздикай аптека ҳаст алакай поёни коронда ҳама чиз ҳасте бардоро и ба шумо алакай маълум фикр ақидатона бардоро бинависонед ба айлони ҳафтум мегзарем боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе иам Фирдавсидай иш ду комната дар якум ошона 40 метри квадратӣ бардоро 40 метри квадратӣ ҳамон ва ҳоҷатхонаш ягай чихе ки хитон ба чашми сар дидестем бардоро инеҷаш кухняй ҳатто ки метавонӣ бедорои таом бихӯрӣ ду комната дар якум ошона 40 метри квадратӣ 365 000 нархи хона рақамо 987 77 72 46 ватсап яка ва ҳам дасти марҳамат ки якада занг ремонт бугӯй агар ремонт кардагиай усенш ай хитому ба сайда бардоро документу 100% фақат 18 дор мега харидори ҳақиқира ба тамоми чизи чораш мефурӯшем грамзавод карочи қарибакай ба 8 эълон мегзарем дӯстон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе яъне ки дар Зарафшон аст дӯстон иборат аз ду комната дар 8 ошёна ва 59 метри квадратӣ 450 000 нархи ҳамин хонара гуфтесан ремонташ бигирем агар пашти беремонта ака коробка зарнисор назди сафорати Ӯзбекистон ва Америка бардоро квартираи фурӯшӣ дар назди сафорати Ӯзбекистон ва Америка хонаи мастерокай
иборат аз ду ошёна, иборат аз ду комната. дар ҳаштум ошёна 59 метри квадратӣ навсохтаи ҳуҷҷатош омода кардагиай масъалаи обу барқ, яъне ки проблема намешавад, лифт дора, яъне кор мекунад мегакамон. ҷойгиршавиш ҷойи хубай, дар наздикиш тамоми инфрасохтора ҳастай. ҳатто роҳи нақлиёта бигирем агар мошингардо ё қариб. барои оилаи фарзанддор беҳад ҷойи хубай мега. майдончаи варзишӣ дорад ва ҳам майдончаи кӯдакона. ба эълони дигар мегзарем. ба фикрам эълони ҳаштум буд, надидимаш. хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд, аниқтарш дар ноҳияи Темурмалик, наздика, яъне Хуҷанд ҳам наздик, аз ҳамин сабаб наисонем бардуро. ду этажай, нархша ҳозир мегумтон ба и ремонт, ба и каттукудиш мумкин ки бовар накунед. 265 000 нархи нами хонара мега. Ду этажай, ду комната, 6 сотиқи дигар замин. рақаму 926 80 37 00. ватсап яка ва ҳамдастӣ. марҳамат бародарҷоно, касе ки харидори ҳаққӣ аст, занг бизанед. кухни, калидор, кладовка ё карочи ҳастай. бо буфурад агар агародкорӣ мекунӣ, усиш айхида добастаги дура шербача. На марҳамат, агар вақтон боша занг бизанед. мегзарем ба эълони даҳум. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш хонаи заминӣ, квартира нест, яъне сексия нест бардоро. иам да Фирдавсияй. 3 комната дорад, тамоми катту кутфиқатӣ. 4 тараф маҳкам кардаги ҳавлиш стяжка не. ҳавлиш бошад, ҳавлиш да бардоро кафелчиндагиай. На марҳамат, 3 комната 2 сотиқи замин дора. 490 000, 10 000 кам 500 000 нархи хона рафта. 3 комната агара. рақаму 3121 3571 ватсап яка ва ҳамдастӣ. бардоро условияи хона ранги условияи сексия нестай бардоро. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ёш бошад ҷудо-ҷудо. хона наздикай ба поликлиника, мактаб, заправка, маршруткои 45 ва 46 мегзара. ҳатто ҳам пишти хона мега. ба 11 эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар Шоҳмансурда. бовар кунӣ, агар ба ин нарх наво, ба ин қад басти хона гуфтиам одам, ин хеле дигар хона ёфт намеша бардоро. дар Душанбе, дар Шоҳмансурда иборат аз 3 комната ва 4 сотиқи дигар замин дорад. 230 000 нархи хона. марҳамат ки шербача успетка агар ки харида битонӣ. 230 000. рақамо 37 311 632. ватсап яка ва ҳамдастӣ сразу занг бизанед. пешаи занг задан бардоро касе ки ҳамин хонаро наодид, ҳатман обунаш лайк абонед, баъд зангшон бизанед. хоҳишмандам аз шумо. хулас бардоро дастгирӣ ҳама вақт фаромӯш накунед. ин инҷа агаруча дора бо. метавонӣ ки ягон чиз бишнонӣ, ягон кабудӣ кунӣ. мақсад автовак, хушрак, ҳавои приятни. дига чит мефора. 12 эълон мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. дачаҳои партизан дӯстон. ноҳияи Рӯдакӣ, дачаи партизан, ҳавличаш стяжка кардагӣ, аллакай ози хитом диден. ин инҷа метавонӣ ки агародкорӣ кунем. боз иборат аз 4 комната ва 6 сотиқи дигар замин дорад. 380 000 нархи ҳамин хонара гуфте саякамон боз муомила карда мешавад. рақамо 988 004014 ватсап яка ва ҳамдастӣ. дачаҳои партизан 2 километр айрои Калон. мақсад дарун. бо муомила дора. изебогира бинем бардоро. изебогира бинем. бовар кунед сумна дор магане ози хил мегиремаш. ба эълони 13 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Тағара, деҳаи Шаҳбур меган. иам иборат аз 4 комната ва 8 сотиқи дигар замин дорад. 300 000 нархи ҳамин хонара гуфте сакамон боз ҳатман муомила. рақамо 911 24 24 ватсап яка ва ҳамдастӣ. марҳамат, метавонед ки шумо када ҳози занг бизанед. Дангара рафта деҳаи Шаҳбур ҳамин хонара бибинед. 300 бо муомила кам мешавад. ҳаммому ҳоҷатхона дорад. хулас кухни ё проблема нест. кат дора бо. хонаи люксай. медорад фақат айта зиндагӣ кардан мемонад. дар хотират
тамом. бародарҷону ака ба охири видео расидем. яъне ки навормон тамом мешавад, аз шумо хоҳишмандам як донаи лайки ва подписатсияро дами канал агар нав ома бошем фаромӯш накунед. хона мошин замин техника чизе ки ҳаст метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. мисли амисоно мегирем эълон мекунам. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед то наворҳои оянда ширбачӯ. худованд ёру мададгортон. паноҳтон ба худо бародарои ғариб.